салом алайкум ба ҳамаи подписчико, ба ҳамаи дӯстон, ба ҳамаи тоҷикон. имрӯз як дархост дига шид бо ай номи Фирӯзҷони Аминиён, ки барои ҳамкороншон ва барои файзободиён ноҳияи Элок дархост карданд, ки як суруди ғарибӣ пешкаш мекунем. Марамат Фирӯзҷон, гап нестай, мехунем, мо дар хизматем. барои ҳамкоротон, барои файзободӣ як байти ғарибӣ мехунем. ай модари дилсӯз, ай модари дилсӯз, надорӣ хабар аз ман. дар шаҳру кӯчаҳо дар ин ҷо ман ғарибам. ай модари дилсӯз, ай модари дилсӯз, надорӣ хабар аз ман. дар шаҳру кӯчаҳо дар ин ҷо ман ғарибам. фарёд бизанам, фарёд бизанам, ай модари ман, модари ман. дар шаҳру кӯчаҳо дар ин ҷо ман ғарибам. аё ай модари зорам, сухасак мекунӣ ё не? аё ай модари зорам, сухасак мекунӣ ё не? гузаштам дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? бемондам дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? суханои ту бар гӯшам, ҳама мери ту ба ёдам. суханои ту бар гӯшам, ҳама мери ту ба ёдам. суханои ту бар гӯшам, ҳама мери ту ба ёдам. ки бе модар ҳама хора,